Қасри Сафед аз Покистон даъват кардааст, ки ба ҳамин зудиҳо иқдоме қабул мекунад, ки Покистонро ба муборизаи ҷиддитар бар зидди терроризм водор хоҳад кард. Рӯзи 2 январ сухангӯи Қасри Сафед Сара Сандерс гуфт, ки иқдоми Амрико дар давоми 48 соати оянда эълон хоҳад шуд. Сафири Амрико дар Созмони Милали Муттаҳид Ники Хейли гуфт, сабаби возеҳе вуҷуд дорад, ки боиси мутаваққиф намудани 255 миллион доллар кӯмаки амрикоӣ ба Покистон шудааст. Покистон тӯли солҳо бозии дугона пеш бурдааст. Онҳо ҳам бо мо ҳамкорӣ мекарданд ва ҳам бо террористоне, ки дар Афғонистон болои сарбозони амрикоӣ ҳамла мекарданд, паноҳгоҳ медоданд. Чунин бозиро маъмурияти Амрико қабул надорад. Дар мубориза бо терроризм мо аз Покистон интизороти бештар дорем. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо ишора ба пуштибонии террористон тасмим гирифт, ки кӯмак ба Покистонро боз дорад. Аммо сафири Покистон дар ҷавоб ба ин иттиҳом гуфт, ки муборизаи Исломобод бар зидди терроризм на барои дарёфти кӯмаки хориҷӣ, балки барои таъмини амнияти миллӣ аст. Дар аввалин паёми худ дар соли 2018 президенти Амрико Доналд Трамп идомаи кӯмак ба Покистонро зери суол гузошт, ки боиси эътирозҳои мардумӣ дар Покистон шуд. Дар доираи ин мавзӯъ суҳбате доштам бо раҳбари Радиои Машъал Муҳаммадамин Муддаиқ ва аз ӯ пурсидам, ки чаро маҳз ҳоло ва бо чунин шева ин масъала матраҳ мешавад. Ман фикр мекунам, чанд омил дар инҷо аст. Яке ки президент Трамп вақте аз як сол пеш қудрат ба даст гирифт, ваъда дода буд, ки дар ин масъала, дар масъалаи ҷанги Афғонистон бояд пешрафтҳое дошта бошад ва ин марҳала ба марҳала این پالیسیش، این وعدهش خود را به اجرا گذاشت. شما میدانین یک سال پیش به صدر اعظم پاکستان تلفن کرد و او رو یک آدم خوب دانست، اما اندک بعد صدر اعظم از کار برطرف شد و تمامی قدرت و پالیسی اصلی جنگ در پاکستان به دست نظامی افتاد. چنین معلوم میشه که نظامی ها به حرف حکومت ملکی در پاکستان گوش نمیکنه و در این آخر چون طالبا پیشرفت های داشت در افغانستان، جنگ تشدید شد. ای برخلاف امو وعده پرزیدنت ترامپ نشان میداد که اونا میگفتند ما در جنگ پیشرفت میکنیم، طالبا را سرکوب میکنیم و ولی نشد. در کنارش داعش هم پیدا شد و طالبا و داعش به پیشرفت های دست یافتند. اما و در حالی که پرزیدنت ترامپ ای را خوب میدانه که تا کمک پاکستان نباشد، تا پایگاه های طالبان در پاکستان نابود نشود، کامیابی در جنگ ناممکن است. چون ҳушдори Амрико бар зидди Покистон садо дод ва фикр мекунед, ки баъди ин ҳушдор Покистон бар зидди Толибон муборизаи худро шадидтар мекунад ва ё он ки баръакс, гӯем, ин ҳушдор онҳоро дилсард мекунад? من فکر نمی کنم که به این هشدارها، به حداقل به هشدارهای لفظی، پاکستان همکاری خود را با طالبا قطع بکنه، به خاطر از که وقتی ما پاکستان میگیم، در اینجا منظور حکومت ملکی نیست، حکومت یعنی صدر اعظم و اداره نیست. آنایی که نقش کلیدی در این قسمت داره، در کمک با ملیشه ها، در کمک با طالبا و در ایجاد پناهگاه ها و اونها، نظامی های پاکستان هستند. نظامی های پاکستان خوب میدانه که امریکا تا زمانی که در افغانستان است با اونا ضرورت داره. همین حالی هم قسمت بزرگ اکمالات عساکر امریکا و ناتو در افغانستان از راه پاکستان صورت میگیره. پاکستان ایره میدانه که امریکا با اونا ضرورت داره. بناً با این مرحله، با این فشارهای لفظی، ما فکر نمی کنم پاکستان اینقدر زود تسلیم شود و با ایالات متحده همکاری کنه و طالب ها را از دست دیده. Мо иқдоми баъдии Амрико дар нисбати Покистонро пайгирӣ хоҳем кард ва шумо имкон доред тафсилотро аз сомонаи мо пайдо намоед.